давоми хониши бадеии романи одамони ҷовид. боби 25. писари бофанда. ҳарду бародар пири қоматхамидаю афтодаҳол, ҳарду ҳам аёлманд буданд. яке бофанда, дигаре деҳқон. бофанда аллакайҳо тираку тахтаро ғундошта халифаи дари мардум шуда буду, деҳқон бошад чоряки таноб замини аз падарарӯсаш мерос мондаро аввал ба гарав монда, сонӣ тамоман фурӯхта буд, чунки пули гаравро баргардонда натавониста буд. ба болои ин аз бой заминро ба гарав гирифта 12 тилло қарзор шуда қарори абадии он шуда буд. ҳардуи онҳо хеле калонсол шуда хонадор шуданд. зани ҷавону шӯи пир, сабад биёру чӯҷагир дар пиронсолӣ ғилмаку ширмакдор шуданд. ин ду оилаи сербача дар як ҳавличаи тангу тори хуҷанд зиндагонӣ мекарданд. ҳар чӣ ки меёфтанд оварда ба як дег меандохтанду бо ҳам медиданд. дар ин ҳавлича аз 4 сола то 9 сола 10 нафар бача буд ки калонтарини онҳо Пулод писари нахустини Қодир буд. ӯро дар 9-солагӣ падару модараш ба хизматгории бое доданд ки вай дукони саррофӣ дошт. сарроф 3 зан дошт. номи аз ҳама хурдӣ оими боло ва номи миёна оими миёна, номи аз ҳама калонӣ зани аввалини бой оими поин буд. ин номҳоро бой ба онон илтифот намуда монда буд ки онҳо ба ҷуз қабул кардан дигар чорае ҳам надоштанд. зани дӯстдоштатарини бой оими боло буд ки Пулод онро дар дилаш озодаҷиннӣ меномид. ростӣ Пулод ба вай хеле номи мувофиқ дода буд. бой ҳавлии калону даруни беруна дошт. аз ҳавлӣ оби равон мегузашт ки ҳарду канори он дарахтҳои гуногун шинонда буданд. оими боло ба ногоҳ дар ҳавлӣ ягон то хас ё барге аз шохи дарахтон кандашуда афтодагиро медид, мемурду аз нав зинда мешуд. оламро ба сараш мебардошт. вай навдаро гирифта аз дунболи Пулод метохт. бо тамоми овозаш дод мезад: ҷавонмаргзеб Пулод, чаро ин хазонро аз рӯи ҳавлӣ набардошти? вай балинги лучи Пулод зада ӯро гирдогирди ҳавлӣ чандин бор чарх мезанонд ва баъд аз ҳавсалааш пир шудан ба хона медаромаду Пулодро ҷиғ мезад. Пулод, лабай ояҷон, чойи кабуди хунукшудагӣ ва бодбезакро биёр. Пулод чойники чойи кабуди хунукро оварда ба оими болои ҳам 2 пиёлаи лаб ба лаб рехта медод ва баъд ӯ ба болои курпачаи атлас дароз мекашид. сандуқи дили сафед ва синаи калонашро мекушод. Пулод дар пеши вай дузону нишаста бодбезак бо бодбезак ӯро бод медод. Пулод бечора соатҳо бод карда хоби вайро мебаронд ва оҳиста хеста нукнуки пояш аз хона мебаромад. ин вақт аз хонаи дигар вайро оими миёна ҷиғ мезад: Пулод, лабай оя, оими боло хоб кард? Хоб карданд. биё поямро мол, хоб шудааст. Пулод ба назди вай меомад. оими миёна зани ниҳоят фарбеҳ ва ғализе буд. вай аз чоштгоҳ то вақти аз дукони саррофӣ гашта омадани шавҳараш ғел зада хоб мекард ва ҳамин ки Пулод холӣ монд, вайро ҷиғ зада худашро мемолонид. бадани вай пахта бар ин мулоим буд. Пулод аз пушти гардан то нуки пояш ӯро мемолид ва аз ин молак-молаки дуру дароз дилаш беҳузур шуда мерафт. вақте ки оими миёна ҳам хоб мекард, аз хонаи дигар оими поён фарёд мезад: Пулоди гарданғавс, лабай оя, чӣ корҳо карда мегардӣ?
пушти оими миёнаро молидам. хоб давоми хониши бадеии романи одамони ҷовид. боби 25 писари бофанда. ҳарду бародар пири қоматхамидаю афтодаҳол, ҳарду ҳам аёлманд буданд. яке бофанда, дигаре деҳқон. бофанда аллакайҳо тираку тахтаро ғундошта халифаи дари мардум шуда буду, деҳқон бошад чоряки таноб замини аз падарарӯсаш мерос мондаро аввал ба гарав монда, сонӣ тамоман фурӯхта буд, чунки пули гаравро баргардонда натавониста буд. ба болои ин аз бой заминро ба гарав гирифта 12 тилло қарзор шуда қарори абадии он шуда буд. ҳардуи онҳо хеле калонсол шуда хонадор шуданд. зани ҷавону шӯи пир, сабад биёру чӯҷагир дар пиронсолӣ ғилмаку ширмакдор шуданд. ин ду оилаи сербача дар як ҳавличаи тангу тори хуҷанд зиндагонӣ мекарданд. ҳар чӣ ки меёфтанд оварда ба як дег меандохтанду бо ҳам медиданд. дар ин ҳавлича аз 4 сола то 9 сола 10 нафар бача буд ки калонтарини онҳо Пулод писари нахустини Қодир буд. ӯро дар 9-солагӣ падару модараш ба хизматгории бое доданд ки вай дукони саррофӣ дошт. сарроф 3 зан дошт. номи аз ҳама хурдӣ оими боло ва номи миёна оими миёна, номи аз ҳама калонӣ зани аввалини бой оими поин буд. ин номҳоро бой ба онон илтифот намуда монда буд ки онҳо ба ҷуз қабул кардан дигар чорае ҳам надоштанд. зани дӯстдоштатарини бой оими боло буд ки Пулод онро дар дилаш озодаҷиннӣ меномид. ростӣ Пулод ба вай хеле номи мувофиқ дода буд. бой ҳавлии калону даруни беруна дошт. аз ҳавлӣ оби равон мегузашт ки ҳарду канори он дарахтҳои гуногун шинонда буданд. оими боло ба ногоҳ дар ҳавлӣ ягон то хас ё барге аз шохи дарахтон кандашуда афтодагиро медид, мемурду аз нав зинда мешуд. оламро ба сараш мебардошт. вай навдаро гирифта аз дунболи Пулод метохт. бо тамоми овозаш дод мезад: ҷавонмаргзеб Пулод, чаро ин хазонро аз рӯи ҳавлӣ набардошти? вай балинги лучи Пулод зада ӯро гирдогирди ҳавлӣ чандин бор чарх мезанонд ва баъд аз ҳавсалааш пир шудан ба хона медаромаду Пулодро ҷиғ мезад. Пулод, лабай ояҷон, чойи кабуди хунукшудагӣ ва бодбезакро биёр. Пулод чойники чойи кабуди хунукро оварда ба оими болои ҳам 2 пиёлаи лаб ба лаб рехта медод ва баъд ӯ ба болои курпачаи атлас дароз мекашид. сандуқи дили сафед ва синаи калонашро мекушод. Пулод дар пеши вай дузону нишаста бо бодбезак ӯро бод медод. Пулод бечора соатҳо бод карда хоби вайро мебаронд ва оҳиста хеста нукнуки пояш аз хона мебаромад. ин вақт аз хонаи дигар вайро оими миёна ҷиғ мезад: Пулод, лабай оя, оими боло хоб кард? Хоб карданд. биё поямро мол, хоб шудааст. Пулод ба назди вай меомад. оими миёна зани ниҳоят фарбеҳ ва ғализе буд. вай аз чоштгоҳ то вақти аз дукони саррофӣ гашта омадани шавҳараш ғел зада хоб мекард ва ҳамин ки Пулод холӣ монд, вайро ҷиғ зада худашро мемолонид. бадани вай пахта бар ин мулоим буд. Пулод аз пушти гардан то нуки пояш ӯро мемолид ва аз ин молак-молаки дуру дароз дилаш беҳузур шуда мерафт. вақте ки оими миёна ҳам хоб мекард, аз хонаи дигар оими поён фарёд мезад:
пулоди гарданғавз, лабай оя, чӣ корҳо карда мегардӣ? Пушти оими миёнаро молидам. хоб кард? бале, хоб карданд. дарав сатили калонро бару аз чоҳ об каш. кундаро гирифта кафон, белинчаки носирхонро ҷумбонда мон. давида пеши почот раву пул гирифта барои гӯсфандҳо алаф харида биёр. пулоди бечора саросемавор ҳамаи ин корҳоро пайи ҳамдигар ба ҷо меовард ва гоҳе дар миёнаи ҳамин корҳо барои додари бой, ки бисёр рӯз аз кӯча маст шуда меомад, чилим ҳам андохта медод. додари бой одами бадзабон ва бадҷаҳле буд. вай одатан аз ғуломгардиш ба ҳавлӣ надаромада наъра мекашид. пулод, лабай тағо, оби чилим тозамӣ? ҳозир об тоза карда монда будам. пулод поякиҳо бар ин чилими нуқракӯби калонро бардошта меовард. қириндии сархонаро тоза накардӣ кӯ, падарлаънат? тағоҷон, ҳозир ака корткати тарошида тоза карда будам. тамокуро тиед, худам андозам. пулод аз дасти вай як кафт тамокуи банг омехта карда шударо гирифта ба сархона меандохт ва гугирд мезад. ӯ бошад тамоми нафасашро ба дарун кашида тамокуи сархонаро дар мегиронд. баъд ба лаби ҷӯй нишаста бародараш бойро зур зада ҳақорат мекард. ҳамаи ҳавлибоди бой, ҳатто худи бой ҳам аз вай метарсиданд. вай бепули даҳанкалоне буд. бо зурӣ пули бойро мегирифт ва бо худаш бар ин авбошҳо мастӣ ва бадахлоқӣ карда фиғони бойро мебаровард. пулод дар 11-солагӣ аз дари бой гурехт. модараш ӯро ба дари бои дигаре, ки иброҳими извош меномиданд, бурда қарорӣ монд. иброҳим 3 ҷуфт асп ва 3 фаетон дошт, ки хизматгоронаш кирокашӣ мекарданд. кори асосии пулод дар ин ҷо коҳ, беда тайёркунӣ ва аспро хормолкунию фаетоншӯӣ буд. ин кор ҳам барои бачаи хурд тоқатфарсо буд. вай рӯзи дароз коҳ беда тайёр мекард, оғилро мерӯфт. ҳамин ки шаб шуд, фаетонҳои ба чангу ғубору ғӯтидагӣ меомаданду пулод то нисфи шаб онҳоро шуста тоза мекард. дар ин ҷо бошад вай 3 соли дигар кор кард. меҳнатдӯстӣ, ҷондареғнадории пулод аз афти кор ба иброҳим маъқул шуд, ки вай илтифоти калоне карда извошчии мӯйсафедро аз кор холӣ кард ва ба ҷои он пулодро шинонд. вай дар ин кор истода чандин ошно пайдо кард, ки яктои ин мӯзадӯз Андрей буд. пулод ба дукони вай бисёр омада анҷому асбобҳои фаетонро дарбеҳ мекард. Андреи хушмуомила ва хушгап пулодро ниҳоят ба роҳи худ дароварда ба шогирдӣ қабул кард. пулод бо тезфаҳмӣ ва боақлии худ Андрейро мафтун карда буд. вай аз таҳти дил ба ӯ кор меомӯхт. 3-4 моҳ нагузашт, пулод аз дузандагӣ ба такгирӣ ҳам гузашт. бе ёрии кас худаш мӯза медохтагӣ шуд. дар ин миён Андрей 2-3 рӯзака касал шуду вафот кард. аз вай чандин ҷуфт шон ва қолиби мӯза, майдарезаҳои чарм ва тахтаю кӯба ба пулод мерос монд. ӯ дар худи ҳамин дукони устояш, ки дар паҳлӯи сарои ялангии шаҳр буд, мӯзадӯзи мустақил шуда монд. ва аз ҳамон рӯз сар карда ба падари аёлмандаш 1.5 сум ёрӣ медодагӣ шуд. пулод дар давраи мӯзадӯзии худ бо ҷура ном бачаи ҳушёр ва зираки ҳамсоли худаш ошно шуд. ҷура як велосипеди кӯҳнаи шалақае харида буд, ки рӯзе чандин бор вайрон мешуд ва резинҳояш мекафид. вай ба пеши пулод омада онро духта мерафт
рафта рафта Пулод бо вай хеле ошнои ҷонӣ шуда монд. ӯро ба ҳавлияш меовард ва ба ҳавлии вай мерафт. рӯзҳо мегузаштанд. Пулод дар касби худ маҳорати тоза ва ҳунармандӣ пайдо мекард. аммо кори ӯ аз набудани дастмоя ва масолеҳи хуб он қадар пеш намерафт. ба болои ин иҷораи дукон, налог, ҳаққи бозор, ҳаққи оқсоқоли бозорро аз вай меситониданд. рӯзе Пулод аз бедаромадии касбу кораш ба Ҷура шикоят кард. Ҷура ҳеҷ хаёл накарда гуфт: агар ба гапи ман дароӣ, баъд аз 3 рӯз мактаби урусӣ кушода мешавад ва ҳардуямон ба ҳамин мактаб медароем. 1-2 сол хонда урусиро ёд мегирем ва тилмочи духтур ё тилмочи ягон маҳкама мешавем ва пули калон меёбем. чӣ гуфтӣ? дадоям қабул мекарда бошанд. ман гапзанон карда қабулдорам мекунонам. ту то пешин мехонӣ ва баъд аз пешин омада музадузиятро кардан мегирӣ. хайр. бегоҳи рӯз Ҷура ба ҳавлии Пулод омада Мӯйсафед Қодирамакро ба гап даровард. вай хеле аз дур даромад карда охир ба болои мақсад омада ба пеши чашми Мӯйсафед тиллаҳои бисёре аз тарҷимонӣ даромад мешудагиашро нишон дод. Мӯйсафед бо сукут ризогӣ дод. рӯзи кушода шудани мактаб ҳам расид. ҳарду рафиқ нонушта карда рост ба мактаби русӣ, ки дар ҳазрати бобо ном маҳаллаи шаҳр буд, рафтанд. онҳо бегап ба қатори бачагон даромада ба парта нишастан гирифтанд. он вақт муаллим ба бачагон таронаи худо подшоҳро дар паноҳат нигоҳдорро ёд медод. дар охири таронахонӣ ҷомаҳои кӯҳнаи Пулоду Ҷура диққати муаллимро ҷалб намуд. вай бо ангушт ишора карда онҳоро аз парта хезонд ва бо забони русӣ пурсид: шумоён кӣ ҳастед? ҳарду ҳам хомӯш буданд. ҳамаи бачагон ба ҳардуи инҳо чашм медӯхтанд. як бачаи тахмин 15-солаи фарбеҳ, овезонқавоқ, сип сиёҳ, ки ҳамранги рӯяш камзули сандуфи сиёҳ пӯшида буд, аз ҷояш хест. ман медонам, гуфт вай. мана номи ин Пулод, писари бофанда, номи ин Ҷура, дадояш дузандагӣ мекунад. ариза нависонда овардед? Вай ба Пулод нигоҳ кард. ариза нависонда бояд биёред, гуфт муаллим. Ҷура ва Пулод аз мактаб баромаданд. аз ақиби онҳо бачаҳо механдиданд. Пулод омада дар рӯи ҳавлии мактаб дар зери дарахти калоне дар болои харак нишаст. Ҷура ҳам ба паҳлӯи вай омад. вай дар назди ошнои худ хеле шарманда шуда буд, чунки Пулодро вай ба мактаб оварда буд. ҳарду хеле вақт гап назада нишастанд. Пулод сар хорида истода якбора аз ҷояш бархост ва аз дасти Ҷура гирифт. хез, ёфтам, одами ариза навишта медодагиро ёфтам. кӣ вай? Ҷура шодӣ кард. ба пеши устои сураткаш меравем. вай бо ман ошно аст. дирӯз мӯзаашро бепул ямоқ карда дода будам. ҳарду тозон ба дукони устои суратгир Иваницкий, ки дар тарафи чапи даромадгоҳи кӯчаи Миршабхона буд, омаданд. ҳарду тозон омада дар назди дари дукон тахт монданд ва нафасашонро андаке рост карданд. баъд аз ин Пулод аз пеш ва Ҷура аз ақиб дари дуконро оҳиста кушода даромаданд. Иваницкий аз ҷояш бархост. кани Пулод, чӣ гап? чӣ мефармоӣ? ба мактаби урусӣ даромаданӣ ҳастем. одами ариза навишта медодагӣ ёфта натавониста ба пеши шумо омадем, гуфт Пулод. оҳо, гуфт Иваницкий, бисёр нағз. ба мактаби русӣ хондан мехоҳед? бисёр нағз. шумо шинед он, ман ҳозир ариза навишта медиҳам. чӣ қадар одами нағз, гуфт Ҷура.
ин одам бисёр одами на аст, гуфт Пулот фахр карда. худи устои ман Андрей бар ин хушфеъл. онҳо ба лаби кат нишастанд. ин дукончаи хурди серанҷоме буд. як тарафаш ҷойи кор, як тарафаш ҷойи хоб. Иваницкий даст шуста аз кисааш рӯймолчаашро гирифт ва айнакашро тоза карда ба бинияш овехт. номи падарат чист? Вай аз Пулот пурсид. Пулот номи падараш, маҳаллааш ва ному унвони ҷураро низ гуфт. Ивановский ба онҳо ариза навишта дод. дар поёни он ҳардуи онҳоро имзо кунонид. Пулот аризаро гирифта хез зада аз дукон баромад. аз дунболи вай ҷура ҳам метохт. онҳо муаллимро дар назди дари мактаб дида аризаро ба вай доданд. муаллим аризаро хонда авзоашро дурушт карда ба замин туф намуд. подпис Сартский, гуфт вай аризаро ба замин партофта. по-русски нада. сартча не, русча даст мондан дар кор мегӯяд, гуфт Пулот ба ҷура. ҳозир мебиёрем. онҳо боз ба пеши Ивановский омаданд. аризаи нав нависонда аз рӯи ёддоди вай номашонро русӣ навишта боз ба мактаб оварданд ки муаллим ҳам бачаҳо ҳам рафта монда буданд. ин шаб ҳарду дар хонаи Пулот хоб карданд. пагоҳӣ барвақт боз ба дари мактаб омада кушода шудани онро мунтазир шуданд. аммо ҳамин қадар давоғеҷ бенатиҷа монд. муаллим омада аризаашонро дид ва позна гуфта ҳавсалаи онҳоро пир карда монд. бозгашт ҳарду боз аз назди дукони Ивановский даргузар шуданд ки вай аз дукон берун мебаромад. шояд аз хоб акнун хеста бошад. хуш, ба мактаб рафтетон? пурсид вай. рафтем. қабул карданд? не, қабул накарданд, гуфт Пулот бо ғамгинӣ. вақт гузашт мегӯяд. ҳеҷ гап не, гуфт Ивановский дасту рӯй шуста истода. худи ман ба шумоён забони русиро ёд медиҳам. кани ба дукон дароетон? онҳо ба дукон даромаданд. Иваницкий пири мусро даргиронда ба болои он декча монд ва ду дона тухмро шикаста андохта тухмбирён карда нон гирифт ва ба онҳо ҳам таклиф кард. ман ба шумо забони русиро ёд медиҳам, гуфт. рӯз дар миён ба ҳамин ҷо бегоҳӣ биёетон. лекин ба ягон кас дар ин бора чизе нагӯетон. онҳо ҳарду ваъда доданд ки даҳон намекушоянд. яке аз рӯзҳои тобистон моҳи асад тамоми меваҳои гуногуни хуҷанд пухта расида буданд. бегоҳирӯзӣ аз рӯи одат Пулоду ҷура ба дукони Ивановский барои хондан омаданд. ҳамин ки онҳо мехостанд ба дукон дароянд, Иваницкий берун баромада ба ҳар тарафи кӯча нигоҳ карда ва ба Пулот пичирост зад. шумоён ба дуконатон раветон. ман ҳозир расида меравам. Пулот ва ҷура ҳайрон монданд. чӣ шуд ки сураткаш онҳоро имшаб ба дуконаш роҳ надод? ту ҷура, гуфт Пулот, хонда истоданамонро ба ягон кас кӯ нагуфтӣ? худо занад ки ба ягон одам гуфта бошам. ман ҳам ба ҳеҷ кас нагуфтаам, гуфт Пулот. чӣ шуд ки усто аз мо хафа шуда монд? надонам барои чӣ хафа шуд. эҳтимол барои пул надоданамон хафа шуда бошад. не, ман пул додам, нагирифт. кай пул додӣ? парерӯз 2 сум овардам. пуладро ба падарат бурда деҳ, гуфт. онҳо гапзанон омада дукони Пулотро кушода даромаданд. ҳанӯз нанишаста буданд ки Иваницкий расида омад. аз ҳамин рӯз сар карда, гуфт вай, ба дукони ман наоед. ман ба ҳамин ҷо омада дарс медиҳам. чаро? корат набошад, писарам, гуфт Иваницкий ба Пулот. вай аввалин бор Пулотро писарам гуфт. шумоён хабар надоред ки аз дунё чӣ корҳо мегузарад? чӣ шудааст, усто? гап ҳамин ки подшоҳ аз шумоён барои дар ақибгоҳи ҷанг кор кардан одам мегирад. Пулоду ҷура
ба Иванитский наздик шуданд. ба фикри шумоён халқ қабул мекунад? кушад ҳам қабул намекунанд. гуфт ҷура хаёл ҳам накарда. қабул накунанд, ҳамаро тирборон мекунанд. халқ нигоҳ карда мешинад. гуфт Пулод. ҳама ҳам ба ҷонаш расидагӣ. чӣ кор мекунанд? милтиқу тӯб надошта бошанд. доскалаву доз ҳам надоранд. бо доскалаву доз дур рафта наметавонӣ. сониян хаёл мекунед ки ҳамаи халқ ба муқобили ин тадбир мебарояд? ҳозир ба ин ҳеҷ чиз гуфта намешавад. гуфт Пулод хаёл карда истода, чашми вайро раҳ бурда буд. албатта ҳозир ба ягон фикр омада намешавад, тасдиқ кард ҷура. медонед чаро аз шумо одам мегиранд? гуфтед ку барои ҷанг. бале, барои ҷанг, гуфт Иванитский. 2 сол ин тараф Россия ҳамроҳи Англия, Франсия бо Германия, Туркия ва Австрия ҷанг мекунад. 2 сол ин тараф. Ивановский овозашро баланд кард ва боз якбора паст фаромада оҳ кашид. дар ин 2 сол Россия хароб шуд. ҳазорҳо коргарон, деҳқонон нобуд шуданд. хонавайрон шуданд. шумоён ҳам харобу ҳалок шудаед. ҳама ин касофати ҷанг аст. барои чӣ ҷанг мекунанд? Пулод пурсид. барои чӣ мешуд? барои аз ҳамдигар кашида гирифтани заминҳои серкону ҳосилхез, барои бозор. ин ҳама одаммурӣ ва одамкушӣ, ин ҳама гадоӣ ва харобӣ барои бойтар шудани бойҳо аст. завод ва фабрикадорҳо, заминдорҳо майнаи мардумро гаран карда ҳамаро ба коми аҷал фиристоданд. ба камбағал аз ин ҷангҳо ба ҷуз мурдан, гадо шудан, хонавайрон гардидан дигар суде нест. падарон, бародарони шумо ҳам ба ақибгоҳи ҷанг мераванд. коргарон ҳама ба ҷанг рафтанд. заводҳои холӣ, қувваи коргарӣ дар кор. бойҳо ба ҷои коргарон, падарон, бародарони шумо ва шуморо мехоҳанд. ба завод ва фабрика бурда кор мефармоянд. оҳ, ин даҳшат аст. Иванитский мӯйсари маларанги нафисашро қабза намуда дуру дароз хаёл кард ва оҳиста сар бардошту ба Пулоду ҷура бо назари муҳаббат чашм дӯхт. шумо бачагони навз ҳастед, одамони мустаҳкам. медонам ки гапҳои маро ба ҳеҷ кас намегӯед, ё ман хато мекунам. Пулод ва ҷура саволи Иванитскийро нафаҳмида ҳайрон монданд. Иванитский инро зуд ҳис намуд ва ба гапаш давом дод. ман ба ҳардуи шумо фақат ба шумоён боварӣ дорам. хаёл мекунам ки ин боварикунии ман албатта хато нест. медонам ки шумоён гапҳои маро ба ҳар як касу нокас намегӯед. албатта, гуфт ҷура, ба кӣ мегӯем? пас гӯш кунед, гуфт Иванский ба кимчи гӯш карда истода. ту ҷура номаълум карда аз берун хабар гир. хуш, дар тамоми шаҳрҳо, қишлоқҳо, коргарон, деҳқонон, ҳамаи меҳнаткашон ба муқобили ҷанг шӯриш бардошта талаб карда истоданд, ки ҷанг ба охир расонида шавад. ба ин ҳаракат партияи болшевикон роҳбарӣ мекунад. партияи болшевикон барои Пулод ва ҷура сухани тамоман наве буд, ки дафъаи аввал мешуниданд. Пулод хаёл кард, ки ин номи одамест, ки ба сари шӯриш меистад. вай ба ҳамин хулоса омада пурсид. ин одам партияи болшевикон дар куҷо меистад? худи ӯ аз коргарони завод ми? не, Пулод, партия ин ташкилот аст, гуфт Иванитский. номи ҳамин ташкилотро партияи болшевикҳо мегӯянд. албатта ин роҳбар ҳам дорад. номи вай Ленин аст. вай мегӯяд, ки подшоҳро аз тахт афтондан дар кор, заводу фабрика, замин ва обро аз дасти бойҳо гирифта ба коргарон ва деҳқонон додан дар кор. ҳукумати коргарон, деҳқонон, ҳамаи меҳнаткашонро ташкил кардан дар кор.
подшоҳ Ленинро дастгир карда намекушад? савол дод Пулод. ҳанӯз вай ҷавоб нагирифта, Ҷура ҳам аз Ивановский пурсид: подшоҳ ва бойҳо ба гапи Ленин розӣ мешаванд? подшоҳ ва бойҳо Ленинро ба даст фароранд, албатта мекушанд, ба гапи вай ҳам намедароянд. Ленин барои ҳамин ҳам дар хоки Россия не, дар мамлакатҳои дигар муҳоҷират карда мегардад. аммо дар Россия аъзоёни ҳамин партия бисёранд. ҳамаи коргарҳо, деҳқонҳои гапфаҳм тарафдори ҳамин партия ҳастанд. охир подшоҳ кадом яки онҳоро меёбаду мекушад? одами бисёре. хуш, ман гуфтанӣ будам, ки шумоён тоҷикон ҳам халқи рӯсбарин ба муқобили ҷанг бароед. ҳозир бошад, айни вақт аст. аз берун шунида шудани шарфаи пои кадом як одам ба гӯш расиду вай лаҷоми суханро ба дигар тараф гардонд. имрӯз чаро надухтӣ? Пулод ҳам зуд фаҳмид. имрӯз корам ниҳоят бисёр буд, гуфт вай. ҳамин шаб чароғ қади бошад ҳам мӯзаатонро духта пардоз карда мемонам. пагоҳ барвақт пул оварда гирифта рафтан гиред. дар ин вақт шарфаи пои оянда наздик шуда аз дар як одами қаддароз даромад. Пулод, ҳамин чикаки кафши мо, гуфт вай, даҳони мутаваллӣ маҳаллаамон бар ин калон шуда мондааст. як кашу кӯк карда намедиҳӣ? ба ҷонам, гуфт Пулод бо хандонрӯй, аммо ҳозир наметавонам. ҳамин урӯз пагоҳӣ мӯзаашро оварда буд, ки пошнаяшро нав кунам. то ин вақт натавонистам. ҳозир омада ҳарду поямро ба як мӯза қава карда шитааст, ки тайёр карда медиҳӣ. чӣ кунам? ҳамин мӯзаро ба даст гирифта истодаам. монда равед, пагоҳӣ духта медиҳам. майлаш, гуфт одами қаддароз, аз они мо ин қадар шитобӣ не. кай ки дастат расад, як кашу кӯк карда монӣ мешавад. ман гирифта мон. вай як пои кафши ҷоғаш канда шудагиро ба пеши Пулод ҳаво дод ва як пои дигарашро ба бағал зада хайру маъзур карда баромада рафт. чӣ хел одам? пурсид Ивановский аз Пулод. ин кас аробакаш, одами туғрӣ, гуфт Пулод. ман ҳозир баромада лаблаби дарё ба сари киштӣ меравам ва дар ҳамон ҷо дар як ҷои хилват мешинам, гуфт Ивановский аз ҷояш хеста истода. шумоён аз ақиби ман номаълум карда равед. ман баъзе гапҳоро гуфтанӣ ҳастам. меравед? албатта меравем, ҳарду баробар ҷавоб доданд. хуб, набошад ҳушёр шавед, ба куҷо рафта истодани шумоёнро ҳеҷ кас нафаҳмад. хуб шудааст, лекин аз ман сонитар бароед. Ивановский аз дукон баромад, ба ялангӣ фаромада, аз пеши маҳкамаи политсия гузашта ба тарафи дарё роҳ андохт. тахминан 30-40 қадам дуртар аз вай Пулод ва Ҷура ҳам ба роҳ даромада, сояи вайро гум накарда равона мешуданд. аз масҷиди сари роҳ одамон аз намози хуфтан мебаромаданд. кӯчаҳо торик буданд. ҳар ҷо фонусҳои овехта монда мил карда месӯхтанд. дарёи сири пур аз сир ором ҷорӣ буд. дар рӯи он ситораҳо бозӣ мекарданд. бедҳои он тарафи дарё ба назар уштурҳои шӯбоғ боркардагӣ бар ин менамуданд. Пулод ва Ҷура то хамгашти кӯча калон қадам монда омаданд. ҳамин ки ба хамгашти кӯча расида сиёҳии Ивановскийро диданд, боз мӯътадил қадамониро сар карданд. қомати борику дарози Ивановский гоҳ-гоҳ дар равшании чароғҳо намудор мешуд. Ивановский болотар аз пули сир, дар он ҷое ки амадронҳо ба воситаи дарё аз ҷангалҳои соҳили сир ба Хуҷанд ҳезум оварда мефароварданд, рафта дар лаби дарё ба рӯи санглох нишаст. пас аз чандин дақиқа Пулод ва Ҷура ҳам ба ӯ рафта расиданд.
боби 26 саргузашти сураткаш. саргузашти ман, фарзандони азизам, гуфт Иванецкий ҳарду зонияшро бо дастон печонида ба канор гирифта нишаста, дуру дароз аст. ман ба ин шаҳри шумо ба ихтиёри худам не гуреза шуда омадаам. касби ман сураткашӣ ҳам нест, ки ҳоло бо вай машғул мебошам. ман аввал деҳқон, сони чопгари матбаъа будам, ки китоб мебаровард. аз сари пули дарёи сир овози харакиҳо ба гӯш расид ва Иванецкий даме ором монд. баъди хомӯш гардидани овози одамон боз ба нақли саргузашти худ давом кард. аҳволи деҳқонони камбағали рус ҳам монанди аҳволи чоряккорони шумо тоқатфарсо аст. дар ин ҷо ҳам дар он ҷо ҳам онҳоро заминдорон бераҳмона кор мефармоянду даҳяки музди меҳнаташонро намедиҳанд. мо 4 бародари сокини қишлоқе, ки аз Москва тақрибан 20 мил дур аст, кишту кору заминҳои боеро мекардем. ӯ заминҳои бисёр ва монанди мо аз 40 нафар зиёдтар батракҳо дошт, ки ҳамаи онҳо мурданивор кор мекунанд, лекин на шикамашон сер мешавад, на танашон обод. музди пурра талаб кунем, ба тахтапӯши луч тозиёнаи заминдор ва гумоштаҳои вайро мехӯрдем.